салом дӯстони азиз, иншолло ки хубен. Мо ҳам алҳамдулилло созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзаро тамошо кунед. умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад. дастгириҳоятонро фаромӯш накунед. беҳтарини ман подписчикое ки нав обуна шуда, шумо хуш омадем. ҳаматон дар раҳмати аллоҳ ки мара дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед ва беҳтарин суханонро менависонед. мара суроғ мекунед, мепурсед духтаро. рости гап 1-2 ҳафта шудагие ки ман активна нестум дар ютуб. ягон проблемаам надорум, ки худо ба шукр ягон мушкилиам надорум. намедонам чӣ баам хал ховолу шудагиём, бехуш шудагиём, хуши коркунӣ надорум, сёмкакунӣ надорум. да агар немекунам ҳама авқота дар ода мекунам, сарма мемонам. инам хали шудагиём духтаро. хай имрӯз бо бисёри баъд чанд рӯза пурсидастен, хостам навор кунам духтаро. ҷада галупси тайёр кардастам. дар хонаам ҷианомай овоз аҳамият натен, кӯдако бозӣ доранд. ҳанам хали галупси мода, картошка, пиёз, гӯшт, сабзӣ, болгарӣ, помидор, инам хали чизако дар кора духтаро. 4 дона ҳака хостам галупси тайёр кунам. бо шумода навор кардам. шумо дар комментария бинависонед ки чӣ ба ман хеле шида. ман намедонам мара чӣ шидай. ман ҳар рӯз реклама мегирифтам, ҳар рӯз видео мекардам. даже рекламаҳоро намегирам духтаро. барои боварӣ надорам, да мегӯм оли кай видео мепартом, мақсад чӣ хел мекунам гуфта бароям қадар намехоҳам ягон каса ваъдаи дурӯғ бутам. ҳатто рекламаҳоро хуш надорам бигирам духтаро. худам инакда ҳайрон мешавам, мегӯм чӣ ба ман хеле шида бошам. хай иншолло кӯшиш мекунам ки ай ҳамаи рӯз активна мешавам бо ранги пештара. ҳар рӯзу як рӯз пас ду рӯз пас шумода навор мекунам, мепартом. ҳаматона дӯст медорам духтаро. иҷада ма гӯшт ма реза кардам, пиёз ма реза кардам, бринҷ ма дохтам духтаро, намакш кардам, чорни перец, камтарак рӯған, ҳамаша якҷоя кардам духтаро. баъдан чимона пур мекунем, болгариякумона пур мекунем духтаро. ма ҳар хел приправа намедозам. касе ки нағз мебина приправара доза, агар аҳамият дода бошед, ман овқотомдам приправа истифода намебарам духтаро. ғайри чорни перец, красни перец. духтаро хушрӯи ман ина галупсиякоман пур кардам, болгариякома бо фарш зиёдӣ кард. якта хеле переци сирхта пур кардам. ҳама чизакома реза кардам. ма ами галупсиро ба фарш тамоман нағз намебинам, фақат гӯшти реза қати дӯст медорам. самушара яки галупсиро ба фарш нағз намебинам духтаро. иҷа духтаро ам хал ҳама чизакоша мезирбонем. баъдан ки овш медозем, намакш медозем, як сарки ҷӯши, баъд болгариякомона медозем. духтаро хушрӯи ма як ҳафта пеш як хешмон гузашта буд. қидамон бигем қатъи бачаш, занаки 47 сола қатъи бачаш дар Москва дар гирифтам. ростӣ ма бениҳоят зиқ шидам. ами хел ма рафтам уҷои сухтагиро дидам, маму суратҳои сухтагиро дидам, беҳад зиқ шидам. ман як одам агар ки як бор ду бор дида бошум ё ки бишносумш, бениҳоят зиқ мешавам вақте ки мегзара. ростӣ ҳамамон медонам ки гузарандаем. ман фикр кардам ки модари хидмама гум кардам. қад зиқ шидам, касалам шидам духтаро. ман мехоҳам ки амҷа ҳамдарди хидма ба янгам, ба хоҳараш, ба ам духтаракҳои ёш бирасонам ки модаршон 47 сола бениҳоят ёш буданд, ай дунё гузаштанд. худованд раҳмати мағфират куна ва худованд янгаи мара қатъи хоҳаракш сабр бута. худо куна ки дига ҳеҷ вақт ғаму дарда набинанд. бовар кунӣ ман ранги як одами чизи худам зиқ шидам. да бовар кунӣ ҳолиам ба худ омадагӣ нестам хушрӯ. афсӯс ки мо дар уҷа нестем ки бирем аиҷа хай бурдан, мисол одамои гузаштагиро бурдан. у рӯз дунёи қай дунёи нестай ба худо.
як дунёи бевафои занак бекасал бе ягон чиз занаки бақувват бачаки синфи 11 ёш ай кор омадиян хов рафтиян хона дар гирифтай сухтаи хонаро мебини ҳеч мондагӣ нестай. анам хали духтаро хостам ҳам чиза шумода бугум расти ман ҳам халием ки агар як одаму наздикам дур кунам дур шава мисол чӣ шава ман ба зудӣ ба худ намеём. ман ҳамун занака як-ду бор дидагием як-ду се бор не ки бениҳоят зиқ шидам бениҳоят рӯҳафтода шидам ки ӯ хеле ки ӯ гузашт бечора худованд ҳеҷ каса нишон надиҳад тем боле дар ғарибӣ дар зимистони хунук духтаракош чанд рӯз ждат карданд мурдаи очашонам и беҳад сахтай тем боле барои духтарои ёш беҳад сахтай ба худо худованд ин рӯза ҳеҷ када нишон надиҳад. ҳама ҳақиқат хушбахт бошен ҳеҷ вақт гандагӣ накунен азизони дилам меҳрубон бошен одамои хуб бошен занаки хуб буд бароям қадар ҳама вақт хуб бошен янгаи беҳтаринам. агар видеома ба худ омадӣ тамошо кардӣ буфаҳм ки ғамшарик кардам ва ҳамдардима бозам қабул бикун худованд сабри ҷамилат бита. ҷа духтаро хали меваги як реза кардам бо шумода камтар навор кардам. тамошо кунен ҳаматон да тамошои хуб кӯшиш мекунам ами рӯз ки тез шумода видео кунам. бозам раҳмат шумода ки ғами мара мехӯрен мара суроғ мекунен мепурсен духтари мара мепурсен аз ҳолу аҳволи ма дар ватсап дар комментария пурсон мешен бохабар мешен. чӣ хеле ки гуфтам боз мегӯм ки духтаро намедонам ки чӣ шидагии мара фақат хуш надорам ки видео кунам ними қадар дига ягон проблема ягон чӣ нест фақат хуш надорам духтаро ва не ки боз барои шумо кӯшиш мекунам ман ҳамун меҳри шумо ҳамун меҳрубонии шумо мара маҷбур мекунад ки ман шумода видео кунам. иншоалло видеои нав ба нави хуби мара жда кунед духтаро ҳаматонро дӯст медорам беҳтаринои ман шумо. оли шумо мегӯен ки кадом янга чӣ хеле янга таъка надоштед духтаро мо дар оила 5 духтарем бача надорем ва холаи ма ки мара калон кардагиай 2 бача дорад духта надорад. ман вақте 1 сола будам бобом чама гуфтае ки хайта чанд духта дорӣ ҳами духтаракта ба ҳами апата бите калон кунада бари бачаакош. баъдан мара холам калон мекунад. ма 2 ака дорум 2 янга дорум духтаро 2 оча дорум. ана мехе ман як духтари хушбахтам ки имрӯз 2 модар дорам ва 2 бародар дорам ва янга ҳам дорам. анаму янгаи дуюмгима будем модараш гузаштагиай. ана мехе духтаро ҷадам хе мевагиакома реза кардам хе хушрӯак шумода навор кардам адаиҷа бошад духтаро ман шила тайёр кардам. тайёр карданаша шумода навор накардам чӣ хеле ки гуфтам хуши сёмкакунӣ надорам ӯ бо тайёр шидагиша шумода навор кардам хе шилаи бо лаззате ки хушрӯ кардам видиш ранги ош омадагиай. шумо ҳам ҳатман тайёр кунед духтаро ҳамроҳи оилаи худтон нӯши ҷон кунед. духтаро касе дар видео маъқулай тамошо куна касе дар маъқул нест хоҳиш мекунам суханои бад назанен гапои қабеҳ назанен ҳақорат накунен. ва ҳаматонро аз барои аллоҳ дӯст медорам барое ки шумо апаву хоҳару бародарои мусулмони маен тоҷики маен ҳаматонро дӯст медорам. ана мехе духтаро худованд ҳама ҳақ тасоиби фарзанд куна ҳама вақт хушбахт бошен ҳеҷ вақт ғаму дарда набинен духтаро. подписчикои ма беҳтаринан. ҷада духтаро мо аллакай ужун кардагӣ будем бо шавҳар ма шила форидат ними шавда ма хестам шила кардам ҷада аллакай ҷого мондохтагиай бо мо шила хӯрдем духтаро. ана мехем иҷада хомшурбо тайёр кардастам гӯшти нахтак ма дохтам духтаро мехе кам тарак хомшурбо тайёр кардам бо шумода навор кардам чӣ хеле подписчикои ма медонанд шавҳари ма хомшурбо хӯрай ҳар рӯза қариб тайёр мекунам духтаро. ана мехели гапо
мо дар хонаем подпис иҷода хомшурбуа ки ма тайёр шид анам хали бардоштум дар тавақ ма худам авқоти таваққира нағз мебинам бениҳоят ба маззаи хали хушрӯ мехӯрам ҷа тайёр шиш мо дар навор кардам духтаро ҷада обеда питса заказ кардем сета сирния духтаро айдодо питса ягон колбаса ягон чи надора беҳад иштиҳовара ки ба маззаи духтаро биен обед кунем ҷабаё сараята кола обеда ҳеҷ тайёр накардем шавҳар мамиҷай вода ишчои том иҷа духтаро рӯзхонаё чам рафта будам духтари холам айнижни новгород омада буд тоҷикистон мерафт занг задан рафтим камтарак шиштум духтаро бош модақиқак навор кардам чанд рӯз гузаштагиай ма ин навора нав мепартомака ҳанам хали ош кардиям камтарак шиштем ҳама каса бо духтарои хушрӯи ма имрӯз хоҳара ки яккав ягонаи мазод рӯз дора ма дар ватсап табрикш кардам бо хостим ки дар ютуб табрикш кунам хоҳарҷони ма ягонаи мазод рӯзот муборак худованд ҳама вақт ранги худам хушбахт бошӣ ҷони апа мавлуди зебот муборак дӯсти пирт медорам хоҳарҷони ма گفتم که دادر کک نمی سمایاس بودن عروس ماشین نکردن کک ماما نگشته بودن بعد نه گفتم دختران نه ما خواهد بچه نبودم گفتم بعد تا چیش گفتی؟ بعد تمام بولم گفت گفتم چی با که سوالا دادیش؟ گفتم که اگر که دیگه دختر نداشته باشه دیگه ایشتم اینا آخی ما ایرا جوش اگر بیاد میدیم ای خودش یک آفته گریب شیده دختر جان ها اگه پد بیست چکاتا سلام نمیگوی از فرم دختره من دیدی پیسیدم اون نکشیلم نگو بینی میخوره بینی من میخورم دختره در ایده واسه من کتان امروز پشتت گب میزنم امروز دختره اپام میانه اکم عدید من کچان ماشی میکنم برای همین که خلیفه تمام بشیدم آی شگل سلام نمیگوی آی شگل خبرگانه سازی من صاحبم راست گفتم که کچی گب زنم آی شگل دگانه خانه ما بیاد کن خانه ما بیاد گان خیر